Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Бародарони қандум, ҷавонои муҳтарам, навасову ҳавасакову наверакову аверакои қанди бобош зиндаву сарбаланд бошен. Дина навори Коля Таҷик партофтак дар ютуб хеле тамошо кардем. ма оли наворма напартофтам, иншоалло ба амри худо инам ҳозир мехезам, ман наворма мепартам. ҳам ӯ барои худша навор кард, ҳама барои худ ман навор кардам. суҳбатҳо кардем бо шермарди ватан. камтар дилмонда ҳаст, худо нигаҳбонаш боша. аз таърихи блог ин мардак блогери кӯҳна мега ки ӯ вақто ютубам набуд, мо мисол кору фаъолият мекардем. соли 2011 кору фаъолият мекардем, хеле разборҳо будем, хеле чиҳо буд. баъд пушти экрана кам кам разборошам тамошо кардем. ҳар кас гурда намекуна, бародаро ҳар кас гурда намекуна. як кас метавона бирава ки бига ки пулия мардака биги бите метавони гуфта, як кас мега ки ҷура кору чи бизан кас бира дилу гурда дар кор ки пулия каса бигири бити. ва бародаро ҳами хеле охи ҳами асёб бор бурди ку, асёб бор бурди, ҳама асёб дахи нигаҳ ку гирифтаисан ку ҳозир 16 кило буд, омадан 10 килош кардам. ай 10 кило 3 кило мегирам. асёбда музд меган ку музд. хи мардак музд надора. ха биай блогери худам гап занам ки қати устоди қанди ман Назри Хуҷа ба як хай бародар номшан як ҷои дур буд неки гуфт ки биё бобо, гуфт биё ҳамҷоро тамошо мекунем, сёмка мекунем, я маслиҳат мекунем. ба мунам хесим рӯшу фаша шуна кардам. хесим баъд я такси қади ба бурафтам ки Назри Хуҷаи устоди ман гуфт ки биё гуфт мошини ма қати мерем. ба рафтем мошини вайда хай як 200 сомон айкисам бировардам ки гуфт ки не, гуфт биё заправка кунем, моли гуфт уҷада хай серуно мо мерем, меҳнати моро қадр мекунам. қасам ба Алло. ба рафтем хай уҷа тамошо кардем, вай кардем, бегашид хай ису задем, усу задем, миха кардем, хай навор накардем, неки навор накардем. гуфтем ки мебиёем бо навор мекунем. ваям хичам чи хеле ки нагуфт ки навор кунем. ба рафтем ба охирон хай зиёфати хуб, хай охир ҳами расми тоҷикон хеле ҳам меҳмон омади, аз зиёфатш мекунем. охи хай зиёфата хурдем, суҳбат кардем, чақчақ кардем. ба ус омадан ба бировардам 200 сом, ба гуфт ма бензин пилитона бигирем. ба бензин пилира хай гирифтем, такиса 200 сом да бензин рехта буде. гирифтем, баъд омадем ки бегашид, дер шид дига бо қурғанда хивайҷида ҷили чи меган ҷайҳунда хай бо уҷа шав меҳмондорӣ мекард, уҷа шиштем. ба гуфтем чи хеле шид 200 сом пулмон додай чи хеле кине, ма 100 сом шайта 100 сом шай мин охи о бензин ки ҷошид. охи бо 10 литр амо бензине ки рехти уҷа 10 литр чи гӯё ки бо ма бигирам да кисам кунам бирам. охи ки охи намедонам ин мардим тоҷики мо намефаҳма. охи ха расход мекунӣ, ха бензин мерезӣ, ха мерай миёй, охи бегаи будако даста нигаҳ мекуна. ӯ чи хеле ба ха лимон чин як хурҷин да лимон чин дод. гуфт ки биги ба хесим омадем инҷа да хай ачи даст мода як лимон бо кампира. гуфт лимон оварди. гуфтам лимон овардам. шумо намефаҳмед. охи о ҳама ҷо ки рафти ҳар кас ба рӯзи умед мехеза мерава. ин мардак ҳама дидагим ки рӯз шидаги ҳамхе рӯз шидаги дар дуни мошин разбор кайса. охи мега ҳақ ма мегирам. ҳақша ки бигирад дар кори зангиш бизан. ина ме ҳақша мегирад. ӯ ки буда аки ӯ ки буда кадом блогер буда ки вай ҳами тамом худаш расход мекарда, худаш полни расход мекарда, мехеса мерафта кори ҳам мардака буд мекарда, я ҷо сёмка мекарда. шумо намефаҳмед. шумо чи хели гапаи ху мардак зиндагӣ дора мерава, як рӯз тобегара гир мегарда, айкихтия расход мекуна. ӯ бояд чи дурма дошта боша ку. и хеле накуне. ма қати фарзанди фарзонаи бароманди миллати тоҷик суҳбат кардам ва интизор шавем ки ба ҳама суҳбат мекунам, ба ҳамаи блогери суҳбат мекунам. ҳамаи блогеро ба ман яганд. хо ай ҳамин нав блогери саркардаи ӯрам ба мара фарзандаи навасай, хо блогере ки писанд намекунанд дигар блогероро ку ӯрам тунам ба ма фарзанди ҳушта сар ки ма ба ту мебурам сухан мекунам. ма мебурам сухан мекунам. ма бобои блогерам. қабул кунед накунед, мара худованд бобо карда, ма блогерам. ба блогерам хелдан ки лайкчака фаромӯш накунед. чи меган паделиса рай хеле подписат сара хелира фаромӯш накунед. блогер ютуб ҳамеро талаб мекарда. фаҳмидӣ? охир меган ки гӯш ку, меган ки
неприглашенный гости хужи хеле меган охи вақте ки чира ман мисол хонаи каса файруд кардан мера ту вақте хонаи ман файруд кардам яъне ки файруд кини ма чия ки подписаться карди меҳмони маи подписаться карди меҳмони маи лайк аҷи қиди дастото ов гирифти омади шишти тамошо карди нотуғрия мегӯяд бугу не нотуғрия ман тира ту меҳмони ту нестам медурам ҳамин хонаи ту базур медурам ман қатитам разбор мекунам хеле неста подписаться ки дастото бушу лайк абуҷиқ ба меҳмондорӣ шав баъд ютуб да будро ба қати бобот гап зан баъд неки ҳақорат чӣ ҳақорат мекунам гапи хушрӯ гап зан ҳамаи саволота ман ҷавоб метавам иҷа ролик бисёр баъд дроз мешава ҷавоб дафтарча дор саволо наисондагим ира ба омӯзиши ютуб мепартам моли и видео дигари ма ира дар канали бобо блогер зиндаву сарбаланд бошен гуфтанӣ ҳастам ки ҳамаи блогеро сарҷамъ шен блогеро ҳама сарҷамъ шен ман мегӯм боботун мега сарҷамъ шен ҳамдигарта кам санг бизанед як бор гуфтӣ ду бор гуфтӣ се бор гуфтӣ як урфи тоҷикия ки ҳами се бора то ҳами гуфтан охӣ баъд дигар ту ҳами гуфтан мегирен охӣ ҳамдигарита хойдан мегирен охӣ накинен ҳамата мегӯм дӯст медорам ҳамат ба мара ягай хо муҳаммад юсуф боша хо колия таҷик боша хо бобоҷон 88 боша хо диловар сафар боша ҳамаи блогеро барои мара яген интизор шен ки анам хел мерам бини ба бини қатом гап мезанам фақат барои сулҳ барои оромӣ барои тинҷӣ барои пешрафти тоҷикистони азизи сарбуландам барои дастгирии як муҳтоҷ барои дастгирии як модар барои анаме бояд мо блогер анаме вазифаш блогер миллати ватана пас задан неста блогер муаррифгари миллати тоҷик бояд бошад зиндаву сарбаланд бошед колия тоҷика суҳбатора гӯш кунед хеле дарсо гирифтем бо баъди чун зурбек айфархор омадаисте чӣ бало зиндаву сарбаланд бошен гӯш кунед комментариё хуб бинависен меҳмонида аввал буду рояи меҳмонидаву дастотуна бушӯед ба бишинед ба ролика тамошо кунед ассалому алайкум бародарони қандам ҷавонои муҳтарам чун ҳар вақта ман ба шумо ваъда кардам хилоф намекунам алваъдаву дайн ваъда ки кардам ба ҳамун корро местам ҳамун корро иншоалло ба амри худо иҷро мекунем ҳозир ман дар киҷоям дар ҳисори шодмон бо яке аз фарзандои бароманди ҳисори шодмон ин ҳаста акай салому алайкум бобои қандам ва алайкум барсалом зинда бошед ба фикрам ҳоҷати муаррифӣ кардан нест яке аз шермардони ватан ки дар балхат дар ҳисори шодмон дар усу тарафҳои ғарибидам чӣ қадар мисол дар бораи ё гапҳога мезанем чӣ қадар мисол тамошо мекунем чӣ қадар разбор ин разбор чика вақте ки ман гуфтем вохӯрӣ мекунем тарсидам бо гуфтум ку саҳари ки бурам чӣ хел қатъи гап мезанем не ки и тилло одам будай ҳамин одама қатъиш мешинӣ ба мефаҳмӣ ки чӣ хел одамай худо нигаҳбон боша чӣ гуфтанӣ дорӣ бародари қанди ма шумо гуфте ки савол дорум саволои тие ман ҷавоб савол анаки дидӣ савол ман бобои блогер ки бошам агарам савол бутонам ки блогерои бақуввата чӣ хел ҳамин саволи ман ҳамин ки худо нигаҳбон боша ҳоҷиҷон ҳамин барои блогер шидан шумо блогер шидан хел разбор шидан и хеле мисол ҳамун дар ҳамун шаҳрҳои ғарибӣ хеле рисковат мекунед мерен ҳамин чӣ ягон қызиқ дорем шумо ё ки ягон вай дорем ё ки барои саволи бениҳоят хуб додӣ боби мақсад барои чӣ ҳамин кора мекунӣ мақсади саволи шумо хеле қызиқ дорем ин кор ай қызиқира намешавад боби ин кор ай барои хоҳе ки нанги номуси ватана боло бардорӣ хоҳе ки обрӯи ватан боло бихеза ё ки бидонанд ки тоҷик кияй бояд ай пишти миллатат гап зани бояд кор кунӣ бояд дифоъ кунӣ ҳаққи миллата мақсад ки шутоби бидонанд ки тоҷик кияй мо мақсад барои чӣ колия таҷик кардаем шутоби фаҳманд ки вай номи каналай боби номи ман комронай мақсад марди мо камтар намефаҳманд ҳамиҷоша ун номи каналай ана ба ҳамин хотири миллатам ба хотире ки ҳамин кора аз дастмон мебиям ҳамия ба ҳамин хотир кардем зинда бошед худо нигаҳбон боша акн мо одамои ҳарчанд сину солмон рафтагиай шумо мора чӣ хел мода мисол гап мезанед ки ҳамин блогерӣ хубае ё ки гандае ё ки мисол як чӣ бугум як мисол фахрай чӣ фикр мекунем нисбати шумо ҳамин хел маънаи саволи
мо бобо мақсад мада ҳамин гапи худат навесои қандам мега ҳамин гапат маъқула як мақсад агар бигзори худат мисол уже ба як ҷоя расиди якаҷон ҳар бандае ки нисбати худат гапи қабе мезана ё як кор мекунад аввал бояд падарша пеши рӯш биёра ки бест ҳамин синни солда ман мерам мисол падарам ҳамин синни солда барои чӣ ман ҳамин синни соли падарма хафа кунам ҳаста ҷое ки мисол боби камтар худат психоват мекунӣ мисол чӣ мекунӣ не ки ба синни соли худат бояд бозӣ накунам ҳурмат кунам айрӯи синни солат айрӯи уважение кунам ин ягон ҷои боки ягон кори бад нест худо нигаҳбон боше одами дуруст бошӣ чӣ коре мекунӣ боки ягон кори бад нест худо нигаҳбон шери аллоҳ вақте ки мисол ина ки пушти экран ё ки дар болои экран дар ҳаққи тухматҳо мегӯянд ё ки ҳамун гапе ки ба ин маъно мегӯ ва як гапи ҷои слабиша меована дар ҳаққат гап мезананд шумо мисол чӣ қадар коро кардем ва кардем мақсади ту дигар кора мақсади ту мисол дигар чи фикри дигар не ки як фикри ғалата мебиранд дар куш мекунанд барои блогер шудан боби аввал чӣ қадар бояд пурсабр пуртоқат чӣ қадар бояд изучат кунӣ ютуба баъд блогерӣ кунӣ чтобы ки ҳамун чӣ хеле гапҳои қабе гуфтасти мегӯянд гапҳои саволҳои безеб метиҳанд ё ки тухматҳо мекунанд ҳамида бояд пурсабр бошӣ барои чи ки меваи сабр ширин аст меваи сабр ваъдаҳои парвардигор ки меваи сабр ширин аст мақсад чоҳкан зери чоҳ мегӯянд рӯзе мешавад ки иншаллоҳ бо дар ҳамун чоҳои кандагӣ хичон меғалтанд мақсад маълум мешавад ки кие ки чие ҳамин хел фаҳмидем ки дар таҷрибаи рӯзгор ҳама вақт дарахти пурмева сангсор мешавад ҳама вақт калтак мехӯрад меваи пурмева дарахти бесамар ҳеҷ ка вайда кордор нестад вақте ки чӣ қадар гапҳои қабеҳ гапҳои пастбаланд гап мезананд ба фикри ман тарафдори шумо фикротон фикрҳои хуб оё дар ҳамин зиндагӣ шида ки ҳамин оби чашм буромада бошад гиря карда бошад мисол гиря карда бошад алам карда бошад гиря карда бошад бале шудагии моментое ки дар ҳамин видеои ман агар мардум тамошо кунанд боби дар як бачага қирған буд мақсад занг зад акаш гуфт ки додари ман мурда гуфт ҳеҷ кар дастгирӣ накардаиста гуфт намебиёй гуфт мурдаи мора мақсад дастгирӣ кунӣ як рӯз шида гуфт наёфтаистем гуфт дар ҳавзи москва река меган ҳамҷада мепара усугзару меган наметавонад дар ҳамун таги об мешавад мақсад ман ҳам вақте ки гирияи акаша дидаму ман худам ай сабабе ки на додар дорум на ака як худам тоқаям ай ҳамин сабаб мара чиқа аламум кард ки дар ҷои ҳамун акаи ҳамун мондум дар хидмат дар ҷои акаи ҳамун маид мондум ки мисол тоба кардам худам ҳамин додари ман мешуд ҳамин корда мешуд ман худам чӣ кор мекардам ман мебудам мисол дар ҷои ҳамин чӣ кор мекардам ки ай дастам ҳеҷ кор наомадиста додар ман наёфтаистам баъд гирям омада ҳама кори хидмат партум бисмиллоҳи раҳмони раҳим вале мегӯянд шумо любой кортона плаки мекунед ин ҳамин ман ай 300 километр дур хестам омадам ба сари ҳамн бачака омадам мчс кади ҷанг шудам отдел рафтам қатими лисо ҷанг шудам гуфтам яоз як бедокумент ҳама қапен кино мекунем аҷа мо мурда маид дорем намеои наметиҳем мақсад дар инҷа ғалилагия баъд занг задам мчс исо омад давдав кардем бисмиллоҳи раҳмони раҳим видеош ҳаста як баъд мурдара дар 35 агар худо дурӯғ накунад 40 минута ёфтем видеош ҳаста ҳамаш мурдара ёфтанд мурдара додан мора баъд даҳам кисам намедонам чандта 5 ма овард лағат кард гирифтам ай дастам дасташ додам гуфтам ака ҳамин кора кардӣ ман дигар қатъит гап намезанам мақсад ман тӯй меомадам айти пул мегирифтам ягон кори дигар кати меомадам сум мегирифтам ин мурдаи ман ай сум намегирам то ҳеҷ ягон тин нагирифтам ҳамҷа расходи хидматам кардагӣ мақсад достаточно барои савобаш анака иҷада мо чӣ хел одамои сол рӯзгордида ҳастем пастив баландиҳои зиндагиро бисёр дидагим бисёр қиссаҳо мекунам пастив баландиҳои зиндагӣ пастив баландиҳои ютуба ман нафаҳмидаистам иншоалло ба амри худо ман дигар ба амед нашина барои коркунӣ ман фақат ҳамин айдами корбори ютуба айдами кане бинам ки барои чи мардуми сарбаланди тоҷики мо чо сарҷамъ нестанд ана ман мегӯм ака
барое ки ай сабаби бесаудия якаи ин гапи ман дар ҳама дахл надорад дар ними халқ мондажи бесауда яка нимаш барои чӣ дар ҳамун ҷо рафтагиан ака ина мисол барои хайп шида ами корора мекунанд як бародара пас мезананд мисол мо ҳичам агар дар пеши халқи худмон набошем дар уҷа оврӯи баланд дорем мартабаи корӣ хуб дорем тоҷӣ гуфта моро уважат мекунанд дигар миллатҳо ки ҳама хеле одамои бақудрат аста мақсад ами корора бояд санг назананд тоҷики худмон бояд ин кора дар ҳаққи мо ки барои ки мо як ҷораи моро уважат кунанд миллат айрӯи яма мисол тоҷикистонро уважат мекунанд агар ба шарте ки мара миллати худам уважат кунанд барои чи ака як зелимхан буромад ҳамаш зора задан датаи комментариёш навистанд чӣ коро накарданд ва ҳамун корои аввал мо ҳам кардем чӯ ба мора ин қадар ҳурмат намекунанд чӯ ба дар мора ин қадар падилица намекунанд барои чӣ ки мо тоҷико аксариятмон худкишӣ бегона парварем ака мақсад худмона хок мезанему дигарора мерем дар хизмати ваёем мақсад типа ваё зури хеле хали зур як каса зур худованда мақсад ҷузай аллоҳ зур ман надидам ягон ҷода ҳамамон як рӯз омадагем як рӯз мемурем ман ягон грамм чашми тарс надорам ака чанд боро шатаам хӯрдем будан одамое ки нападат кардан шатаи сос хӯрдан хел кардан ки ман хеле тоқама бисёр вақт тоқа мегаштам москвада ай пишт мошино будан мисол ай сабаби ки мо мефаҳмидем душманомон ки мисол ҳастае ки тоҷикои худмон бо душманӣ мекунанд мисол намехоҳанд ки мо пеш равем мисол ҳамин як чизи дигар гуфтанӣ ҳастам ки дар бораи ҳозир ҳами ютуб ҳастию баланд ютуб оё ҳамин мисол лайк меганад падилица меганад вай меганад чи ягон плюсаво ягон фоида шаст айрӯи ки лайк мегану падилицаю айрӯи ҳам пасти баланди ютуб барои хайп қапиданшон мисол ина сурати мара чӣ видеое кардеста сурати мара дар бараш мондеста агар сурати мара дар бараш намона ӯ аблаҳои ҳаромхӯро беимоное ки против мо видео мекунанд ӯ видеош просмотр намегира ҳеҷ кан намебина видеоша ӯ специально сурати мара дар бараш мемона ки мақсад видеош я просмотр гира чӣ гап шуда лицои известни одам подписчикш бисёр гуфта мақсад 18 000 подписчик дошт уже 32 000 шуд мисол ба хотири подписчик шуда мақсад я миллати хича пас мезананд тоҷики мо ҳам хеле ман дар чандин роликон гуфтагим ки намешавад ки чем пас задана як каса таъриф кунем баланд бардорем ки мақсад ами одам ҳамин хи кори хуб кунаю ё ки бо дарси набудишиш куна мисол завқи зиёдтар мешавад дар ҳамин коре ки мисол як кори хубам мекунӣ вақте бо як кас мегаи гап нест бародар ҳазор раҳмат кори хуб кардӣ бо завқи зиёдтар шудан мегира ана ба ҳамин хотир бобои қандам дигар ман ҳам дилам монда ҳамин коре ки дар дасти я тоҷика рафта гирифтан ё хизмат кардан дилам сахт монда ка ки нахояд я тоҷик шинахес я видео накард ки бародар ту ки худот барои чӣ тай пиштаи мардум гап мезанӣ барои чӣ пеши раиса гора намегиранд ки ё просто так ҳамара ё хчон чӣ коранд ки мардума намемондианд ки мақсад я видеои хайриявӣ бурора ягон ҷои западлош неста ира ягон кас запрешон намондагия ира фақат ҳақ дора маҳкумот ҳақ дора ки мақсад накунанд ин корам лекин ҳамин маҳкумотам худаш ирӯз дидеста ки мардум дар чӣ ҳолатае дар ҳолати вазбина индивалӣ дора ҳамара ҳукумат ҳам наметавонад ки ҳамада мисол бидавад я одам ба ҳамара намерасад ман худам бачаҳои ча хоб боварам ки хонаи бобои қанд 207-208 000 подписчик шудага бовар ки сарисои кор магум мекунам номерошона сахранӣ мекунам ку ака димора намеёмшона ки да ки буд чӣ буд дагиҷо буд راست میگه خدا نگهبانشه شیر الله همین ما یک چی دارم دا یک وای دارم یوتیوب دا نامد درآمده یا پسیدم غلطیدم چقدر گپا گفتن چقدر خبرو گفتن من نگاه میکنم که ملت سربلندی تاجیک عزیزم تاجدار ای تاج گرفتگی نمیشه چقدر ای اسماعیل سامانی و تا ای رودکی و ای عمر خیام ای سعدی و ابوالی میسیون چقدر одамои бароманду фарзандои миллати тоҷик фарзанди миллати тоҷик ака гӯш кина ҳами хел ки буд пеш барои чи я блогер мисол мо надора 1 миллион подписчик надора як барои чи надора
اینا سوال با شما ما اینا نه کار وای کرد درام بدم وای کردم همین 1 میلیون پادپیس نداره یکی از بلاگرها مثلا و یگام کاری وای نداره این دیلوار سفر اینا برادر قاندی ما اول میگه دیلوار سفر فوای میکنی ما پروسه میخواستم که صحبت کنم همین دیلوار سفر یکی از بهترین ها بلاگرها هم 500 چند پادپیس چیز داره 500 چند 1 میلیون نداره برای چی همین ملتی توجیکی ما یگام تا ندارم که بلاگری بخاطر که 1 میلیون 2 میلیون 5 میلیون پادپیس داشته باشه که پادپیس رول اصلی رو بازی میکنه برای چی مثلا نشان ویدیو رو تماشا میکنی یا کلیکاتی یا لایک کنه میمونه که لایک چیزی خوب بوده چیزی در کاری بوده یا که یا پادپیس سر نمیکنی برای چی توجیکی سربلندی نمیکنه من شما هم شو یا بلاگر ما پرزیدنت بخیلی اکجون نمیخوان که کس پیش رو مثلا بیگزورینا ماناکا مثل داخل خدمت کردن اتونستم زا هم ملت ده هم زبان ده هم وطن ده خدمتم رسید توجیه امت توجیه ده خدمت نه вообще گفتم مثل یک این توجیه که مویا فکر یا فعلی بزیم داره که اکا علیو سلام علیکم اکا همی کارم میتونی کردن مثل نگفتی تمام نگفتی تو آدم بزی بیا همه ده خوبی کردن نمیتونی خی همین کاری همون را اتکاس کردی تو آدمی گندایی уже در کامنتاریا سر میکنن یو کارا بود نکردن خالی نشته که فکر نمیکنه که شاید هم برادر یا اون کار داره شاید اون کاری اون برادر دیگه داره همین اوزی این همین اوزی اکا کارا بود کردن میتونی نه اینا تمام وای خفه شد اوزه تو برای من نمردی شدی رفتی میتونه که بیست همین برادر خیلی شاید اون کار داشت همینا خیلی کی نشد به یک از دیگه دا با مراجعت میکنه تمام مو باید خفه نشیم آدمی که کاری ما را بود کردن نمیتونه ما کوشش کنیم که اول از زودتر شیم که مقصد بیست همین کاری ما را بود نکرد ما پستر سکنیم همین دام باید زود شوم که کاری ای دام غلطه کاری ما دینه راست میگی خدا نگهبان شوا همین یک چیز دیگه ده بعد میگن که اینا گوش که هممون توجیک ما پستی بلندی زندگی رو بسیار دیگه‌ام یوتیوب دا سر کار ندارم حاضر من مثال یک جا میرم پولی من مثال 100,000 سومون یا آدم دا کار کنیم پلان نمیتیا این پلان نمیتیا ما این سوالش میتونم پلان نمیتیا من روزی میگم ای اکا برا هم پولی مرا بگی چند قیشه میفره بگی اینا من مگم مزنم اینا ما همین بابا میگه که ای چند قیشه میگیری برا بگی هم پولی مرا بگی که ایودا سوخته رفتن بگی سوخته رفتن وقتی که مردک رفت پولا که گیری بعد دل سیخ میزنه بعد میگه که انا پولی مرا ایخل کرد اوید همه چی گفتنی تو سر کار داری همیشه اوید همه بابا جان روستی گفت 10,000 خدا دروغ نکنن 11 ماه همی کرورا کردیم به ویدیو قطعی بچه‌های کوچه قطعی برادرام همین کدومی که نر بچه هم بچه‌های کوچه را پروسه داخلش باید دو کنه که چی خدمت ها دارن در همین مقصد همین چی کارو کتیان یا را باید سنگ نزنن یا را باید دستگیری کنن که مقصد لبوی ریسک دامی روان همین نگاه میکنن ده همین کارو را که مردم ها کداد نکنن میرن اول با همین آرام بخوبی اول گم میزنن اکا میرن گم میزنن بعد که نشد بعد جنگ میشن خیلی که کار میشه بعد آن اکا خالتی پول بود مومنتایی که پولشو نگرفتیم اکا مثال اومد گفت که برادر اینا مثال اینا همه خطان چخیلی گفته چند قیمه گیری گیره مثال با ما گفتیم نه بیو براتر چند قیمه گیر کتی نمیشه یا همه یا دو تقسیم برابر کن یا 60 با 40 کن همه خوبش تا ای سبب کار کردی مهنت کردی تا 60% بگی ما 40% میگیریم او فکر میکنن ما یک خدم تو غیر در کیسه خدم میزنم میگه نمیکنه که او شما بیشوره مثال نگاه نمیکنه که ما هم برادریم ما هم همین کارا دویگان میکنیم ما هم راسخو داریم ما هم مقصد بنزین نریزیم مسئله میخریم ماشین دا کالوتکی علیش میکنیم بالون میخریم سیزونش کتی او جا مقصد خونی او چاد نیست که یک از طرف پروستا تاگه چیت بتایو یک از نگود کنه ما را هیچ کنی گو نمیکنه ما را هیچ کداست کنه نمیکنه همین سبب ما پول ترک مسکو کردم بابا صحبت بسیار خوب شد خیلی من میخوام با یه شیرمردی وطن چقدر صحبت کنیم چقدر باید کنیم انشالله با امر خدا میشود انشالله با امر خدا چی گفتنی هستی همین چی گفتن بر مردمی سربلند تاجیک عزیز مردمی سربلند عزیز تاجیک من گفتنیم که همین اولش همین ای سین سال هولی بلوگر نبود همین سین سال رکورد همین بوبوسا ای مسافیدو او یا میگم بچه‌های یوش میگن که بچه‌های یوش نه مردکای کلام
یا برادرمون اگه کمتر زبونش میپیچه گفت بجای مردکای کلام میگم میگم مردکای تلام مثلا مردکای تلام بوبیرا پدیلی چکنین ویدیو را دستگیری کنین بوبیرا مقصد بوبیرا بیکی مورا قدر کرد ما کیم دا پیشی بوبی ما یک نبیرش میشم مرا قدر نه کوروی مرا قدر کرده اومد مهنتوی مرا قدر کرده اومد خوبیای مرا قدر کرده اومد خوبی را ما برای بابو نکرده بودم خوبی را ما برای برادرای توجیک مون کرده بودم انا ای مقصد برادرای توجیک فکر کرده پیش ما خست اومد قطعا اینا هم صحبت شد همی بوبی اگر خطا کنه شما در کامنتر پروستا نایسین که بوبی جون همینجا دت خطا کردی داشنو حقارت شد شر نیست هم بوبی را حقارت کنین مایلش دمو حقارت میکنین مایلش مون پاش سر میکنین به خاطر ما هم بوبی را حقارت نکنین کامنتاریای خوب подписчик کوی ما کدومید که دما подписаться کردگن هم بوبی را подписаться کنین همین بوبی را 100,000 باید подписчики زیاد شود 100,000 زور میشوند بعد این بوبی را با ذوق زیاد شدن میگیره بو میره بو دشمو بو هر خیلی آدمای زمینی ما خاطی بو میرین در کوشا چیزی که شما همین کامنتاری خوب نویسید چی رولی که معقولتونه شما مو را بگین مو میکنیم همین خاص بوبی البته این خیلی که حاضر ما قطعی بسیار همین آدم کو پشت اکران دارن بشی قطعیش بشی صحبت که با میفهمیم باور که با یک برادر یک فرزند یک بره من قبول میکنم و گفتنی هستم که بیا هممون تاجیکی سربلند سرجم شیم برای آبادی وطن برای حرمت احترام دوست بداریم یک دیگر بعد ما را دیگرو دوست بدارن دیگرو وقتی که مهر و محبت خود که نداریم دیگرو مهر باور نمیکنه وقتی که ما خود دوستیم برادر تاجیک مردم دوره سیوز گابزن بود تاجیک مردم رازبور میکرد این ما ولی بسیار نقلا دارم خیر رشته سخن دراز میکنم برای همین اگر مردم اگر بو خویش کنه که خیلی صحبتای نکنه من وعده میتونم شما که ما وعده میرم با در خانه شما میشینیم زنده باش زنده باش برادر خندان نویسوی بابا زنده باشه تمام بابا گفت ندارم